Салом алейкум, дерунӣ Тарону ТВ. Ман бо шумо Набиҷон ҳастам. Имрӯз ҳар мекунем дар бораи Xbet чӣ хел бо тарзи пул кор кардан бачаҳои инҷа як 30 хел пул кор кардан мумкин, вале ман ҳамашро дар як бор ба шумо наметавонам фаҳмонда. Лекин бачаҳо ҳамин монед фақат хоккей кати футбол, хоккей ҳама вақт инҳо чиян бисёр мешудагиян ино. Мана например мани Сербия Шветсия рафтосозӣ. Сербия Шветсия рафтоз. Мана диди победитель як 7-0, ничья 3-44, 1-56. Фақат ҳамин монетон точный счёт бамонед. Ба чӣ? Масалан 1-1 ё мани чемпионат Европи до 17 лет бачаҳои ёш бозӣ мекунанд. Шумо метавонед ино бисёриашон ничья мешавад, барои ҳамин ки ё 1-1 бемонед, 1-0 ё 2-1. 2-1 ҳам дар кор не. Ҳамин 1-0 1-1 бемонед. Тамом пула кор кардан мегиред. Кор кардан не обязательно каллаи кор фаромдан кор. Тамом. Хоб, подписаться кунед, лайк монед. Бо чӣ ягон талабот доред нависед дар комментарий.